тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ ширини қандак тайёр мекунем. Рости гап намедонам ки ҳамин номаш қандак бошад ё ки аз сабабе ки ба қанд монандӣ дорад, барои ҳамин номашро ширини қандак мегӯянд. Маҳсулот барои мо ба мо лозим аст: каме орд, шакар, 3 дона тухм, сметана, маргарин, барои ороишаш бошад варёное аз гӯшони молоко ва каме дигар чормағз лозим аст. Хуб, акнун сар мекунем ба тайёр кардани ширинӣ. Аввал маргаринро аз тӯбтарошак мегузаронем. Маргарин ва ордро омехта мекунем. акнун тухмҳоро меандозем. 2 та тухмро зарди ва сафедиашро меандозем ва 1 таи дигарашро бошад танҳо зардиашро меандозем. Сафедиашро барои дохили шириниҳо мемонем. Сметанаро низ меандозем. Ҳамаашро омехта карда хамирро тайёр мекунем. тамошобинони гиромӣ, хамирро низ тайёр кардем. Хамир бояд ки анҳамин хел мулоим шавад ва акнун хамирро ба 4 зувола тақсим мекунем. боз бисёриҳо пас аз тайёр кардани хамир ба зуволачаҳои майдача тақсим мекунанд. Рости гап ман намехоҳам ки 1 соати дароз зуволача тунук кунам. Як бора 4 та зуволаи калон гирифтам ва ҳамаша тунук мекунам. То тайёр шудани хамир мо 1 то сафедии тухме ки гирифта мондем лат мезанем. каме шакар меандозем ва боз лат мезанем. тамошобинони гиромӣ, акнун зуволаҳоро тунук мекунем. аҳамияти ин ки он қадар зуволаро тунуки бад накунем. Хуб, акнун ман як тонам хел қутӣ ёфтам. Акнун бо ҳамин қутӣ мебурам. ба даруни зуволачаҳо 1 қошуқ аз ҳамин безаи тайёр карда, яъне аз сафедии тухм тайёр карда мемонем ва ана ҳамин намуд мепечонем. ана ҳамин хел мекунем ва ба листи кафтон мегузорем. аллакай сафедии тухм аз ҳадди бад об шуда, барои ҳамин тез мепечонем. акнун ба тафтон ба 200 дараҷа гармӣ дар муддати 3-5 дақиқа тайёр мекунем. ман ҳамаи шириниҳоро сурх кардам. тамошобинони гиромӣ, дар вақти андохтани сафедии тухм ҳатман аҳамиятиян бинен чӣ хел аллакай шириниҳои ман кафидиянд. бисёртар андохтиям, барои ҳамин аз афташ кафидиянд. бинен чӣ хел кафидиянд. ба болои шириниҳо акнун каме варёнка мемолем. анамин хел варёнкаро мемолем ва ба болояш боз чормағз мепошем. тамошобинони гиромӣ, шириниҳои мо ҳам тайёр шуданд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.